ширкати дорувории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристи Ҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Имрӯза мавзӯи мо ҷавоб ба саволҳое ки дар комментария ба мо пешкаш гардондагӣ буданд. Имрӯз мо ягон новости дигара пешкаши шумо намегардонем, чунки дар комментарияҳо умуман саволҳо бисёр ибад шудагиянд. Ба ҳамин хотир мо имрӯз танҳо саволҳое ки ба мо равон кардагӣ буданд айни ҳол ҳозир ҷавоб мегардонем. Муҳсин нависай: ассалому алайкум бародари азиз, ҳами билет чанд сомонай? Ҳамира аниқша нархшам мегуфтӣ ва маълумотнома меган, ира чӣ хе мегирӣ? Пурратар фаҳмондаму бародари азиз. Билет яъне ки чипта аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон нархи муқаррар гардидаш 400 еврора дар бар мегира. 400 евро гдета як 5000 ё ки 5500 сомони тоҷикӣ мешавад ва маълумотнома ира дар назар доранд ки шумо пеш аз парвоз кардантон бояд аз духтур бигзарен, маълумотномаи тиббӣ бо хитон бигирен, яъне ки аз тест мегзарен барои дар вуҷудтон беморӣ доштан ё ки надоштан ба шумо маълумотнома метиҳанд ва дар вақти парвоз ё ки дар ҳолате ки шумо ба дигар кишвар ворид мешавед, ана ҳамон маълумотномаи тиббитон ба шумо ёрӣ мекунад ва шуморо ба карантин равон намекунанд. Умедҷон Ҳамидов нависад: аз Тоҷикистон мешава омада ба Русия. Аз Тоҷикистон пештар мешид, вале айни ҳол манъ кардагиам бо воситаи ягон шаҳрванде ки дар Россия, яъне ки ягон тоҷике ки шаҳрвандии Федератсияи Россияро дора, айни ҳол ҳамин чиза қабул накардесиям бародари азиз. Душанбе 7 километр нависай: салом алейк акаи Сорбон, ҳами софсавдора реклама накан, уқа одамгарӣ надора. Заказ мекунӣ меган то метрора меша дал шиш хидат ё ки почта ихе намешава. Раст доставка дора то охирша биёра. Бародари азиз, мо дар канали хидмон софсавдо реклама мекунем ва боз як бародари дигар ҳастай стоматологай. Вале ё бародарони азиз, ба мо маблағ метиҳанд, спонсорои канали мо ҳам бигем агар хато намекунем, ба ҳамин хотир мо увора рекламаҳошона қабул мекунем, то ки морам фоидаи хидмона ба даст биёрем. Юлдошова нависад: ассалому алайкум, як бори дигар. Фарзандам гражданство дорад, Российский Федератсия. Ман метавонам ки гирам, лекин запрет дорам. Намедонам чанд сол ному насабама нав кардагим. Чӣ хел кунам? Раҳмат, саломат бошӣ. Дар ҳолате ки ному насаб иваз мекунӣ, вале дар иҷа як гапи дигар ҳаста ки дар вақти тра депортатсия мекунанд ё ки запрет мемонанд, отпечатки пальцирам мегиранд ва дар ҳолате ки ту агар ному насаб иваз кардӣ, дар ин ҳолат мумкин ҳаста ки боз огоҳ шаванд аз ному насаби пештарат. Вале бисёри одамо боз қайд мекунанд ки ба воситаи иваз кардани ному насаб запретшона нест карда метавонанд. Лекин як чиза аз ёдтон набарорем ки агар шумо ҳамин кирдорам бикунен, ин ғайри қонунияй, аллакай ҷиноят ҳисоб мехӯрад дар назди қонун. Ва дар мавзӯе ки шумо запрет дорен гражданство гирифта метавонен ё ки не, мутаассифона то запрет кушода нашава наметавонен. Азик нависад: салом бародар, барои чӣ самолёт ба Хуҷанд намепарад? Ҷавоб деҳ. Самолёт ба Хуҷанд ҳозира шуда муқаррар кардагӣ нестанд рейсҳои чартерӣ. Дар моҳи сентябр муқаррар кардагӣ буданд як 4-5 парвоз, вале дар ин моҳ то 31-уми анамин моҳи октябра парвозҳо танҳо ба Ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе ба нақша гирифтагиянд. Мумкин ки бо ягон пешниҳоди дигар, агар дигаргунӣ шавад, мумкин баъдан воридот кунанд. Шаҳбоз Муродов нависад: ассалому алайкум акаи Сорбон, насиб бошад раҳои Тоҷикистон кайда мекушоянд? Иншаллоҳ ки ба хости Худованд кушода мешавад бародар. Валиҷон нависад: салом алайкум ака, ма гражданини Қазоқистонам, Тоҷикистон рафта метавонам? Ҷавоб де пешакӣ раҳмат. Агар тоҷик бошӣ, вале ту дар уҷа гражданстваша гирифтагӣ бошӣ, ба воситаи падар, модар, зан, ака, додар ба ана ҳамин шахсиятҳо метавонӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон биёӣ.
Фазлиддин Усмонов нависад: Ассалому алайкум акай Сорбон. Ма 18 солаям, як писарам ба хизмат мебаранд ё ин ки не ака? Барои як писар бидан и савол метавона дар чанд кас ҷавоби худша бигардона. Ҳозир шахсое ки як писар ҳастен, бисёрӣ менависанд ки моро даъват кардастанд ба хизмати ҳарбӣ. Дар ҳолате ки шумо дар оила як писар ҳастен, бояд шумо ба военкомати ҳамун ноҳиятон муроҷиат кунед ё ки ба ҷамоаттон бирен худтона ба қайд бигирен ки шумо дар оила як писар ҳастен ё ки сардори оила ҳастен ва дигар ба номи шумо повестка равон намекунанд. Умед Қаҳрамонов нависад: Акай Сорбон, ҳамин саволи мада ҷавоб диҳед. Ман 17 солаям, Россия омадам шаҳри Москвада. Мара кормандони милитсия ғам метан, яъне документ мепарсанд. Ҳаминҳо ҳақ доранд мара отдел бурданда. Албатта ки барои шахсияти тира муайян кардан ва ё ҳақ доранд. Вале боз дар раҳрӯ қапиданда мисол ҳақ доранд ки тира манъ мекунанд аз ту, яъне регистратсията пурсон мешаванд. Барои ки ту ноболиғ ҳастиву мисол патент надорӣ, ба ҳамин хотир ва ё ҳақ доранд барои шахсияти тира муайян кардан. Лионел нависад дар бораи ба мошин рафтан ба Узбекистон. Бародари азиз, ҳоло дар бораи ба мошин рафтан ягон маълумот надорам ки чӣ хел ба Узбекистон рафта мешавад. Шоҳ нависад: Салом ака, ман студент дар Москва мехонам. Ягон илоҷ ҳаст ман равам? Ба саволи ман ҷавоб диҳед. Мутаассифона, агар аз Ҷумҳурии Тоҷикистон дар назар дошта бошӣ, айни ҳол ягон парвозҳои махсус барои студентҳо пешбинӣ шудагӣ нест. Данақша гирифтагӣ ҳастанд, вале ҳоло рӯзша муайян кардагӣ нестанд. Лекин бо сабаби ин беморӣ набояд ки дар дарсҳои шумо ё ки дар донишгоҳи шумо ба ҷониби шумо ягон проблема шавад. Содиқ Зокиров нависад: Салом алайкум ака, мара 2 маротиба штраф кардагианд. Якумаш соли 2019, дуюмаш соли 2020. Ман ҳамаи ҷаримаҳома дар вақташ супоридагӣ. Сабаби ҷарима регистратсия данидан набиромад. Мара яке боз ҷарима бикунанд, депортатсия мекунанд ё ин ки не. Яъне ки регистратсияи ту дар база дани набиромадаи тура ҷарима кардиянд ва ту дар иҷа ҷаримаҳота дар вақташ ки агар пардохт кардагӣ бошӣ, аллакай тоза айномитӣ, яъне ки нолай ва боз тура ҷарима кардан ӯ ҷаримаҳои пештарат дар номи ту намебирояд, ба хотире ки ту ҷаримаҳота дар вақташ пардохт кардагӣ. Махачев нависад: Салом алайкум акай Сорбон. Аз Русия бирем Узбекистон, ба Тоҷикистон рафта мешава, аз Узбекистон ба Тоҷикистон. Мутаассифона намешава. Мо ин чиза аллакай 10 маротиба ё 20 маротиба ба шумо фаҳмондем ки ҳар давлате ки сарҳадҳоша ба якдигариш кушода кардагиай, танҳо шаҳрвандони худаш рафту омад карда метавонанд. Яъне ки Россия ба Узбекистон кушода кардагӣ боша ё ба Қазоқистон кушода кардагиай, ба Қирғизистон кушода кардагиай, танҳо ва ё байни якдигариш метавонанд парвоз кунанд шаҳрвандони дохилии кишвар. Александр нависад: Зинда бошӣ Сорбон. Ҳамин самолёт бипара дар ҳаво, ақаллан озод билет бихарем аз кассаҳои аэропорт бе посольства, дигар ҳеҷ чиз дар кор нест. Иншааллоҳ бародари азиз, ба хости Худованд ҳамаш хуб мешавад. Нагорни Сити нависад: Салом алайкум брат. Ами плани душанбе буд шава ягон видеоча кун аблава. Гап нест бародари азиз, насиб ами ки биромад информатсия ки план буд шид, ягон видео мекунем, пешкаши шумо мегардонем. Юрод Тиҷей нависад: Акай Сорбон, ман паспортма гум кардам. Илтимос ҳамира реклама мекардӣ. Пешакӣ раҳмат. Бародари азиз, дар иҷа рақамота менависед, ягон дани нанависад худат. Шаҳринав HD нависад: Салом алайкум акай Сорбон. Ҳамиқа менависам, ҷавоб намедиҳӣ. Мо студентем, чӣ кунем ба Москва равем? Дарсомон мондест. Бародари азиз, ман дар ин бора дар анами байни видео суҳбат гузарондам. Набояд ба дарсҳои шумо проблема шава, барое ки ин чиз бесабаб нестад. Бо сабаби ҳамин беморияи ҳар чизе кишидастад. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар бошад дар Инстаграм ё ки поёни ана ҳамин видео комментарияда саволотона бинависен ва ӯ шахсое ки ба саволои худшон ҷавоб нагирифтанд узр мепурсем, чунки саволои шумо беҳад бисёрай. Иншааллоҳ ки ба саволои ҳаматон ҷавоб мегардонем. Видеоҳои нави моро интизор бошем. Дар канали Юрист Тиҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.